ассалому алайкум, дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Имрӯз мо яктара духтемо мехел дар манекен нишон дам. Тарзи духтанша хайр нишон надодам, азбаски вақт надорам. Намехел духтаро баъд нишон медиҳам. Размери 58 мехел калонтаракай манекени ма размери 46 дараҷа калон тофтисай кирта. влогои мо камай хай иншолло ки нағз мешава. камтар ҳай Москва омадагимо маззам камтар гирехт. боиси хонамон асос кардем. айҷа ба иҷа кучондани чизо камтар бекор набудам. хай иншолло ки давомаш хуб мешава. хай китарамо духтем насих худо хоҳад бо тарзи духтаншамни кӯшиш мекунам ки нишон битам ба шумо пора карданашам духтаншам.